Ассалому алайкум, бинандагони арҷманд. Боз як ҳафтаи зиндагӣ сипарӣ шуд, ки рӯйдодҳо, ҳодисаю воқеаҳои гуногун ва рангорангро фарогир буд. Мо, таҳиягарони барномаи иттилоотиву ҷамъбастии ҳафтаи телевизиони Симои шаҳри Панҷакент, ба таваҷҷӯҳи шумо муҳимтарин хабару гузориш ва маводҳои таҳиянамудаи ҳамкоронамонро аз ҳаёти сиёсӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангию варзишии диёри бостониямон ва кишвари хуршидиямон пешкаш менамоем. Бо мақсади иҷрои фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 сентябри соли 2022 таҳти рақами 451 дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие, ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд, ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1995-2004 Ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ, санаи 3 октябри соли равон маросими гусели аввалин гурӯҳи ҷавонони шаҳри Панҷакент ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. Ин маросими бошукӯҳ ҳамчун рамзи ифтихори ватандорӣ дар пояи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар майдони Шоҳ Исмоили Сомонӣ доир гардид. Ҷамъомади бошукӯҳ ба ин муносибат бо садо додани суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфт. Раиси шаҳри Панҷакент зимни суханронии хеш оид ба иҷрои фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие, ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд, ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1995-2004 Ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ сухан гуфта, наваскарон ва волидонро бо ин рӯзи хотирмон табрику муборакбод намуд ва изҳор дошт, ки фиристодагони Панҷакент хизмати модар ватанро бо масъулияти баланди ватандӯстӣ адо менамоянд. Дар ҷамъомади бошукӯҳ навдаъватшудагон ва волидони онҳо низ оид ба ҳимояи марзу буми ватан ва хизмати содиқона барои кишвари соҳибистиқлоли тоҷикон сухан гуфтанд. Пас аз анҷоми чорабинӣ зери суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, чун анъана, маросими тановули нон аз ҷониби модарон сурат гирифт. Барномаи консертии ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳри Панҷакент ба чорабинӣ ҳусни тозае зам намуд. Бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар тарабхонаи Дурахшон дастурхон барои наваскарон ороста шуд. Мо умед мекунем, ки ҷавонони синни даъватӣ ва волидони онҳо бо масъулияти ватандорӣ дар маъракаи даъвати тирамоҳӣ саҳми хешро мегузоранд. Гузориши Сабрина Акрам ва Исмоилҷон Холов, Шоҳҳусайн Солиҳов ва Диловар Элбердиев. Арҷгузорӣ ба забони давлатӣ ҷузъе аз ифтихори миллӣ, ватандорӣ буда, аз поку беказад нигоҳ доштани забони модарӣ сарчашма мегирад. Боиси хурсандӣ аст, ки ҳамасола Рӯзи забон ба таҷлили яке аз санаҳои фархундаи миллат, истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон рост меояд. Ба ин муносибат дар толори Кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент ҷамъомади бошукӯҳ доир гардид, ки дар он намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, аҳли илму зиё, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо, сохторҳои қудратӣ ва хонандагони фаъоли муассисаҳои таълимии шаҳр иштирок намуданд. Пас аз садо додани суруди миллӣ ҷамъомад бо суханронии роҳбарияти шаҳр оғоз гардид. Гуфта шуд, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни баромадии худ дар Рӯзи забон таъкид намуда буданд, ки таҷлили Рӯзи забони давлатӣ барои мо ҷашни оддиву даргузар нест, бояд ин ҷашн аз ҷониби мутахассисон, забоншиносон ва тамоми мардуми кишвар қадр карда шавад. Бале, ҳақ ба ҷониби Пешвои миллат аст, ки ин маъниро таъкид карданд. Дар ҳақиқат, омӯхтани забон аз нигоҳи ман бояд аз кӯдакӣ оғоз шавад, аз гаҳвора оғоз шавад, аз аллаи модар оғоз шавад, аз талқини кӯдакон ба китобхонӣ оғоз шавад. Баъди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори Пешвои миллат арҷгузорӣ ба забон ва соҳибзабонони фарзона хеле бештар шуд ва ин моро водор мекунад, ки ба забонамон воқеан арҷ гузорем. Забонро хуб омӯзем, забонро тозаву поку беолоиш нигоҳ дорем. Қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ҳам дар гуфтору ҳам дар навиштор риоя кунем. Дар марҳилаи ҷаҳонишавӣ кам забонеро дучор омадан мумкин аст, ки мисли забони тоҷикӣ баъди 10 аср ба насли имрӯз фаҳмою дастрас бошад. Раиси бахши Иттифоқи нависандагони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон қайд намуд, ки забоншиносону олимони дунё забони тоҷикиро дар радифи забонҳои машҳури ҷаҳонӣ яке аз забонҳои ширинтарину шевои олам шуморидаанд. Зинро аз олоишу гуфтори бегона эмин нигоҳ доштани он вазифаи муқаддаси ҳар ватандӯст, соҳибзабону соҳибватан аст. Аз ҳама хубтар дар он аст, ки фарҳанги забони тоҷикӣ тариқи электронӣ амал мекунад, ки ин барои дастрасии мардум кӯмаки хело зиёд мекунад, хусусан барои донишҷӯён ва талабагон. Ва албатта ин ҳама, агар аз нигоҳи таърих назар афканем, адабиётҳои хело зиёди илмӣ оиди соҳаҳои гуногуни, паҳлӯҳои гуногуни забони тоҷикӣ тадқиқотҳои илмӣ хело зиёд ба анҷом расиданд ва ин яъне ки барои боз ҳам илмӣ, забони илмӣ шудани забони давлатӣ хизмати худро пурқувват кард. Азизу гиромӣ ва пос доштани забони модарӣ аз рукни имон ва қарзи шаҳрвандии ҳар як фарди соҳибдил ва бо нангу номус аст. Бо ибтикор ва талошҳои пайгиронаи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки имрӯзҳо мақому манзалати забони тоҷикӣ боло меравад, барои тоза нигоҳ доштану истифодаи дурусти он дар ҳама ҷабҳаҳо тадбирҳо андешида мешаванд. Сифату дараҷаи равнақи забони тоҷикӣ дар ҷаҳони имрӯза ҷаҳонӣ мешавад. Албатта мо фахр, ифтихор аз он мекунем, ки имрӯз Пешвои миллатамон тариқи забони давлатӣ аз Бинои Милали Муттаҳид, аз дигар минбарҳои баландтарини ҷаҳонӣ бо забони зебои тоҷикӣ баромад мекунанд. Албатта мо аз ин чиз фахр мекунем, ифтихор. Маҳз бо шарофати забони тоҷикӣ тамаддуни қадимтарин, таърихи пурғановату рангин, ганҷинаи гаронбаҳою адабию бадеӣ ва ахлоқӣ, суннат, расму оин ва анъанаҳое, ки инъикосгари хусусиятҳои хоси миллати тоҷик ҳастанд, то ба мо омада расидаанд. Махсусияти забони мо ин аст, ки аз рӯзи оғоз соҳиби хат буд, яъне забони мо арзандии ҳамин гуна эҳтироми хеле олӣ ва баланд аст. Вақте ки мо Рӯдакӣ мегӯем, Фирдавсӣ мегӯем, Саъдӣ мегӯем, ин пеш аз ҳама арҷгузории мо ба забон бояд бошад. Вақте ки мо дар бораи забон бо меҳру муҳаббат сухан мегӯем, бояд ки ин чиз ҳама мардумро ба ин талқин кунем, ки дар навиштору гуфтор забону фасеҳияти забони тоҷикия риоя кунанд. Таронаҳо ва қироати шеъру барномаҳои рангини фарҳангӣ дар васфи забони тоҷикӣ аз ҷониби муҳассилину кормандони шӯъбаи фарҳанги шаҳр ба ҷамъомад шукӯҳу таровати хуш зам намуд, ки писанди иштирокдорон гардид. Ҳамчунин таъкид карда шуд, ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент сиёсати забонро ҷузъи таркибӣ ва ҳамасола барои амалӣ гаштани Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва рушду такомули он тадбирҳои мушаххас меандешад. Раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо намояндагони бахши дини мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент оиди масъалаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон мулоқот доир намуд. Дар вохӯрӣ раиси шаҳр иброз дошт, ки хидмат ба ватан, ҳимояи марзу буми он аз муҳимтарин вазифаҳои шаҳрвандӣ ва инсонии ҳар як ҷавонмард аст ва хизмат дар сафи нерӯҳои мусаллаҳро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Сарфармондеҳи Олии Қувваҳои Мусаллаҳи мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мактаби ватандорию мардонагӣ унвон кардаанд. Раиси шаҳри Панҷакент аз намояндагони бахши дин даъват ба амал овард, то доир ба ин масъала дар байни аҳолӣ корҳои тарғиботиву ташвиқотиро ба роҳ монанд. Дар идомаи мулоқот сархатиби масҷиди марказии ҷомеаи ба номи Хоҷа Муҳаммади Башорос сухан намуда, аз иштирокчиён даъват ба амал овард, То дар якҷоягӣ барои иҷрои нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмашонро гузоранд. Ҳамчунин иштирокчиён низ фикру андешаҳояшонро оиди масъалаи мазкур баён намуданд. Мулоқотро раиси шаҳри Панҷакент ҷамъбаст намуда, изҳори боварӣ намуд, ки намояндагони бахши дин саҳмашонро барои пешрафти давлату ҳукумат мегузоранд ва барои сафарбарии ҷавонони шаҳру деҳоти Панҷакент барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои фаҳмондадиҳиро ҷонок менамоянд. Гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. Имрӯзҳо дар сартосари кишвар барои сазовор пешвоз гирифтани 35-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома дорад. Аз ҷумла дар ҳудуди шаҳру деҳоти Панҷакент низ бунёди иншооти гуногуни ҷашнӣ ба роҳ монда шуда, дар нақша аст, ки то рӯзи ин санаи муҳими таърихӣ ба истифода дода шаванд. Вобаста ба ин ҷаласаи навбатии корӣ дар толори хурди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент, раиси кумитаи тадорукот Абдухолиқ Холиқзода, муовини якум, муовинони раиси шаҳр, муовинони раиси кумитаи тадорукот, котиби кумитаи тадорукот ва роҳбарони корхонаву ташкилотҳо, мудирони шӯъбаву бахшҳо, раисони ҷамоатҳои деҳот, аъзоёни кумитаи тадорукот баргузор гардид. Дар ҷаласа рафти омодагиҳо ба сазовор таҷлил намудани 35-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифта, ба масъулин барои дар вақти муайяншуда сохта ба истифода додани иншооти ба нақша гирифташуда дастуру супоришҳо дода шуда, аз ҷониби раиси шаҳри Панҷакент тақозо гардид, ки дар вақти сохтмон ба сифати корҳо диққати аввалиндараҷа дода шавад. Ҳамзамон барои ҷонок намудани корҳои ободониву созандагӣ ва ба роҳ мондани корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ байни аҳолӣ дар ин самт гурӯҳҳои корӣ ташкил карда шудаанд. Дар ҷамъбасти ҷаласа раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба масъулин ҷиҳати иҷрои саривақтии вазифаҳо супоришҳои мушаххас дод. Гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳҳусайн Солиҳов. Дар толори хурди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи ҳафтавори назоратӣ таҳти роҳбарии муовини якуми раиси шаҳр Муҳаммадсодир Сафарзода баргузор гардид, ки дар он масъалаҳои муҳими шаҳру шаҳрдорӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. Дар ҷаласа нахуст иҷрои супоришҳои ҳафтаи гузашта баррасӣ гардида, ҳисоботи масъулин оиди ин масъалаҳо шунида шуд. Ҳамчунин муовини аввали раиси шаҳри Панҷакент оиди масъалаҳои даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, обуна ба матбуоти даврӣ, таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокӣ, кишти такрорӣ, омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистонгузаронии солҳои 2022-2023, рафти сохтмони иншоотҳои ҷашнӣ, иҷрои нақшаи андоз, иҷрои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо эродҳои ҷиддии худро баён дошта, ҷиҳати рафъи камбудиҳо супоришҳои мушаххас дод. Маҷлиси ҳафтавори назоратиро муовини якуми раиси шаҳр Муҳаммадсодир Сафарзода ҷамъбаст намуда, аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард вазифа ва супоришҳоро бо дарки баланди масъулият иҷро намоянд. Гузориши Сабрина Акрамова ва Исмоилҷон Холов. Дар толори хурди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент машварати корӣ таҳти роҳбарии муовини аввали раиси шаҳр Муҳаммадсодир Сафарзода бо иштироки намояндагони соҳаи кишоварзӣ ва механизаторон баргузор шуд. Дар ин ҷаласаи корӣ муовини аввали раиси шаҳр оид ба масъалаи дуруст истифода намудани ҳар як ваҷаб замин барои таъмин намудани амнияти озуқаворӣ баррасӣ намуда, ҳамзамон оид ба камбудиҳои ҷой дошта дар ин самт изҳори нигаронӣ намуд. Қайд гардид, ки дар заминҳое, ки барои кишти картошка ҷудо шудааст, аз ҷониби баъзе сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент зироати дигар кишт карда шудааст. Бинобар ин ба масъулин супориш дода шуд, ки оиди рафъи камбудиҳои ҷой дошта чораҳои зарурӣ андешида шуда, корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни аҳолӣ, хусусан кишоварзон, механизаторон доир ба ғайримақсаднок истифода набурдани замин ба роҳ монда шавад. Гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳҳусайн Солиҳов. Дар кӯхи лоиқи шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи омӯзгор чорабинии идона бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент ва кормандони соҳаи маориф баргузор гардид. Нахуст намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, сармутахассиси бахши таълимии раёсати маорифи вилоят Таҳмина Фозилова сухан гуфт. Мавсуф паёми шодбошии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро қироат намуда, перомуни кору фаъолият ва заҳматҳои омӯзгорон ибрози андеша кард. Сипас муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ паёми табрикоти раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзодаро ба самъи ҳозирин расонида, дар бораи бурду бохти кормандони соҳаи маорифи шаҳри Панҷакент изҳори назар карда, барои боз ҳам ҷонноктар ба роҳ мондани сатҳи таълиму тарбия ба омӯзгорон барору муваффақият орзу намуд. Дар ҳақиқат месазад, ки мо ҳамеша бо мақсади арҷ гузоштан ба кӯшишу заҳматҳои омӯзгорон пайваста эҳтиромашонро ба ҷо оварда, дастгиру ёварашон бошем, зеро омӯзгор дар зиндагии ҳар яки мо нақши муҳим дошта, чашмамонро бино, дастамонро гиро, забонамонро гӯё ва ақлу заковатамонро қавӣ месозад. Пешрафту муваффақияти мо барои неку зистан бе омӯзгор тасаввурнопазир аст. Маҳз ҳамин шахсиятҳои барояманду мӯътабаранд, ки имрӯз ҳар яки мо дар соҳаҳои гуногун кору фаъолият дорему ҳаёти осудаву осоиштаи хешро сипарӣ намуда истодаем. Яъне ҳар як муваффақияти мо аз муваффақона ба роҳ мондани таълиму тарбияи устодонамон аст. Бояд гуфт, ки дар ҷамъомади идона ба 14 нафар омӯзгорон, ки шогирдонашон дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ ҷойҳои ифтихориро соҳиб шуданд, сипоснома ва мукофотпулиҳои таъсиснамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва ба як гурӯҳи омӯзгорони шоиста ва собиқадорони соҳа унвони Аълочии маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, сипосномаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. Ҷамъомади идона бахшида ба рӯзи омӯзгор бо барномаи ҷолиби таҳиянамудаи муҳассилини мактабҳо анҷом ёфт. Ба муносибати рӯзи забони тоҷикӣ тибқи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент мизи мудаввар дар мавзӯи «Забони мо, ҳастии мо» баргузор гардид. Мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Саид Юнусиён ин чорабинии маърифатиро ҳусни оғоз бахшид. Ҳозиринро бо рӯзи забони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон самимона шодбош намуд ва пиромуни нақшу мақоми забони давлатӣ ба ҳозирин маълумоти муфассал дод. Сипас дар ин ҳамоиши маърифатӣ рӯзноманигорон Турдибой Солиҳзода, Аббос Ҳамроҳзода, Шоҳин Облоқулзода, устодони Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Абдуқодири Наҷмиддин, Мизроб Ғаффоров, устодони Коллеҷи омӯзгории Тоҷикистон Салоҳиддин Назрӣ, Комилҷон Аҳроров, мудири шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент Рӯзимо Шодиева ва дигарон ба сухан баромада, пиромуни нақшу мақоми забони тоҷикӣ, саҳму талошҳо ва иқдомҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти такмил ва бузургдошти забони тоҷикӣ андешаву мулоҳизоти хешро баён карданд. Дар хотимаи ин ҳамоиш бори дигар таъкид кардед, ки мо бояд забони тоҷикии хешро дӯст дорем, барои омӯзиш, такомули он тамоми ҷаҳду талошҳои хешро равона созем, зеро забони миллат ин ҳастии миллат аст. Солҳои охир яке аз масъалаҳои мураккаб дар шаҳри Панҷакент ташкили бозори кӯчагӣ ва дар атрофи бозори марказии шаҳри Панҷакент ва аз мавзеи дарвозаи Бухоро то наздикии Чойхонаи Зарафшон, ки асосан шаҳрвандон ба фурӯши маҳсулот машғул буданд, ҳалли худро наёфт. Аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, шахсан бо супориши раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода, дар ҳамкорӣ бо роҳбарияти шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва дигар ниҳодҳои марбута, ҷиҳати пурра аз байн бардоштани савдои кӯчагӣ дар роҳравҳои хиёбони Рӯдакӣ ва махсусан роҳи самти маҳаллаи Лаби Чашма амалӣ гардид. Бо ин мақсад муовини раиси шаҳри Панҷакент Нақибӣ Парвина, мудирони шӯъбаву бахшҳои дастгоҳи раиси шаҳр, кормандони масъули сохторҳои марбута, аз ҷумла шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Панҷакент, барои пурра аз байн бурдани савдои кӯчагӣ дар ин мавзеъ корҳои мушаххасро анҷом доданд. Онҳо пеш аз ҳама дуконҳои хушсохт ва дигар таҷҳизотеро, ки барои тиҷорат дар ин ҷо насб шуда буд, бардоштанд ва ҷиҳати тозаву зебо сохтани ин кӯча тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардид. Як нафар шаҳрванд дархост намуд, ки бигзор дар яке аз мавзеъҳои мувофиқ, аз ҷумла дар назди боғи тиллоии шаҳри Панҷакент, растаҳои тиҷоратӣ бунёд шавад ва тоҷирони ин мавзеъ метавонанд дар он ҷо фурӯши маҳсулоти хешро идома диҳанд. Додарҷон, мана ҳамин барои шопиро, барои кампиро, барои ки одамое ки чашмошон намегузарад, якта бозори ҳақиқат ҳамон пеши ярмарка буда, тиқонито 5 соат ана ҳамин ярмаркаи давлат буровар, ҳеч ки намерад, ана ҳамҷа равад, кунад, хӯрад, шинад. Мавзеи зикр аст, ки сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент аз байн бурдани савдои кӯчагиро дар ин мавзеъҳо хеле хуб арзёбӣ карда, ба роҳбарон дар ин самт арзи сипос карданд. Раҳмат, мана роҳои тоза кардетон, амони Худо бошед. Мана ба ҳузур одам мегузарад, чиз мекунад, як ҷои озода, тоза, хеле зебо мешуд. Бисёр як мусирхона буд, як чи буд, ҳозир олиҷаноб шуд. Ҳазор раҳмат шумо ба. Пас аз пурра аз байн бардоштани дукону пештахтаҳои худсохт аз тарафи кормандони корхонаи давлатии фаръии хоҷагии манзилӣ коммуналӣ, хадамоти оташнишонии шаҳри Панҷакент, ин кӯча пурра обзада ва аз ҳама гуна партовҳо тоза карда шуд, ки воқеан ба як макони зебо табдил ёфт. Ногуфта намонад, ки кормандони бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Панҷакент ронандагонро огоҳ намуданд, ки дар сурати дар ин роҳ нигоҳ доштан ё ба тиҷорат машғул шудан, нисбати онҳо аз рӯи қонунҳои амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон чораҳои зарурӣ андешида мешавад. Муовини сарвари муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 29-уми шаҳри Панҷакент ин тадбирро хеле муҳим арзёбӣ кард. Раҷабова Шарофат, ҷонишини директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 шаҳри Панҷакент. Ман аз ҳокимияти шаҳри Панҷакент хело ҳам миннатдор ҳастам, ки мана имрӯз хонандагони мактаби мо озодона ба мактаб мебиёнд, роҳҳо тоза шуд. Ҳама ман инҷа шахсиятҳое ки дар ин ҷо фурӯшандагӣ мекарданд, ҳамаи онҳоро аз ин ҷо бардоштанд ва мо хеле хурсанд ҳастем, ки ба доди мо расиданд имрӯз, чунки солҳои тӯлонӣ ҳамин бозор дар ҳамин ҷо вуҷуд дошт ва ҳеҷ кас, ягон кас бардошта наметавонист. Мана имрӯз ба мақсади худ расидем. Воқеан, аз байн бардоштани дуконҳои худсохт, пештахтаҳо ва ташкили савдои кӯчагӣ ҳусни шаҳри бостонии моро коста карда буд. Пас аз андешидани тадбирҳои зарурӣ, воқеан, дар хиёбони Рӯдакӣ ва роҳи самти маҳаллаи Лаби Чашма тартибу низом ҷорӣ гардид ва мардум мехоҳанд, ки бояд шаҳри бостонии Панҷакент, ки воқеан ба як макони дӯстдоштаи мардум, меҳмонон ва сайёҳон табдил ёфтааст, бояд ба меъёрҳои шаҳрдории замонавӣ ва байналмилалӣ мутобиқ бошад. Мусобиқаи футболи хурд, ки бо ибтикори Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ба ифтихори 30-солагии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки 16 даста давоми як ҳафта, ки барои дарёфти ҷоми Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент идома ёфт, ҷамъбаст гардид. Чӣ тавре чанде пеш тариқи васоити ахбори омма иттилоъ додем, Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент миёни корхонаву ташкилотҳо новобаста аз шакли моликият, ҷавонону наврасон мусобиқаи футболи хурдро эълон дошта буд. Дар ҷамъбасти мусобиқа муовини раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Ҳамзира Замонова сухан намуда, оид ба нақши варзиш барои роҳандозии тарзи ҳаёти солим, ҷалби ҷавонон ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, тарғиби бозии футбол, мустаҳкам намудани риштаи дӯстӣ байни ҷавонону наврасон ибрози назар намуд. Инчунин ғолибонро аз номи раиси Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода шодбош гуфт. Инчунин ғолибони мусобиқа дар байни 16 даста: дастаи Ҳумо 2 бо дипломи дараҷаи се ва медалҳо, дастаи Раҳимӣ бо дипломи дараҷаи 2 бо медалҳо ва ғолиби мусобиқа дастаи Беморхона бо дипломи дараҷаи 1 ва ҷоми Кумитаи иҷроияро бо медалҳои ифтихорӣ қадрдонӣ гардиданд. Дар рафти ҷамъбасти мусобиқа ба беҳтарин бозигар, ҳуҷумкунанда, дарвозабон ва ҳимоятгар сипоснома аз номи Кумитаи иҷроия ва мукофотҳои таъсис намудаи Кумитаи иҷроия дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд. Мавриди ба ёдоварист, ки ба муносибати 30-солагии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дигар чорабиниҳо аз қабили гузаронидани озмун ва мусобиқаҳо идома дорад. Гузориши Мартаба Раҳмонова ва Исмоилҷон Холов. Дар деҳаи Майкатаи ҷамоати деҳоти Амондара маросими ба роҳи охират гусил намудани яке аз чеҳраҳои шинохтаи ин диёр, собиқадори соҳаи маориф ва хизмати давлатӣ Ғаниев Муҳаммадӣ баргузор шуд. Раиси Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облоқул Ризоев нахуст ба аҳли хонавода, пайвандону наздикони шодравон аз номи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тасаллият ва ҳамдардӣ баён кард. Сипас Облоқул Ризоев ба ҳозирин иттилоъ дод, ки шодравон Муҳаммади Ғаниев 12 апрели соли 1945 дар деҳаи Майкатаи ҷамоати деҳоти Амондара чашм ба олами ҳастӣ кушода. Сипас фаъолияти ӯ асосан дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 деҳа идома ёфт. Солҳои 1994 то соли 2002 шодравон Муҳаммади Ғаниев ба ҳайси раиси ҷамоат ва пас он муовини раиси ҷамоати деҳоти Амондара фаъолияти пурсамар дошт. Пас он фаъолияти Муҳаммади Ғаниев дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 идома ёфта, шодравон барои фаъолияти назарраси хеш бо ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои гуногуни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, шаҳри Панҷакент ва шӯъбаи маориф қадрдонӣ шудааст. Дар назди иштирокчиёни ин ҷамомат раиси ҷамоати деҳотӣ Амондара Зиёқул Оқунов пиромуни нақши шодравон сухан гуфт ва ба аҳли хонаводаи ӯ арзи тасаллият баён кард. Бародари шодравон аз иштирокчиён ва онҳое ки дар маросими дафт ва ҷанозаи ӯ ширкат варзиданд, арзи сипос кард ва изҳор дошт, ки воқеан мо имрӯз Яке аз инсонҳои наздикро аз даст додем. Зиндаву ҷовид монд ҳар ки накуном зист, каз ақибаш зикри хайр зинда кунад номро. Ҳамёрони гиромиқадр, дар ҳафтаи нав барои ҳар яки шумо нахуст тани сиҳати бегазанд, бахту саодати баланд ва комёбиҳои дилписанд орзу намуда, таманнои онро дорем, ки мо ҳамагон бо як ифтихори бузург ватани азизамонро дӯст дорем ва таҳти шиори «Тоҷикистон ба пеш» дар ободиву шукуфоии ин кишвари муқаддас саҳми арзандаи хишро гузорем.